салом алейкум дӯстони азизи набоя проекти навки ранги кеш центра номи вебкоин. кеш центр дар рӯз 2.4% платид мекуна ва вебкоин боша дар рӯз 3% платид мекуна. кадоме ки дар канал подписатсия карда нест ҳатман подписатсия куна ва мо мегзарем ба сайти вебкоин. дар сайти вебкоин регистратсия кардан осон е. вақте ки ба силкаи вебкоин дар омаден дар поён ҳамаш статистикаш ҳаста. чанд одам даромагия дар сайт чанд қадар пополнение шидагия ва чанд қадар платид кардагия. барои регистратсия кардан дар боло нигоҳ кунед создат аккаунт нависагия. мо дар ин сайт танҳо через номери пр кашлог мо регистратсия мекунем. ай ҳамада регистратсияи осон ягон хел ҷои қинӣ надора. номери пр кашлог мо намемонем, создат аккаунт мекунем, тамом. вақте ки мо создат аккаунт кардем дар барш нигоҳ кунед вайтиву аккаунт нависагия. мо ба вайтиву аккаунт клик мекунем ва дар боло нигоҳ кунед вайтиву аккаунт пайдо мешавад. номери пр кашлог намемонем, вайтиву аккаунт мекунем, тамом. мо рост ба кабинетмон мерем. вақте ки мо ба аккаунтмон дар омадем, тамом. ҳамин қадар ҷо дора, ягон хел ҷои қинӣ надора. дар ин тараф нигоҳ кунед телеграмай реферални силкай вивод средствай ҳамаш ҳастай. мо метавонем ки ба телеграм канал дар омада дар канал подписатсия кунем. дар канали ҳамин вебкоин. баъд бо дар иҷа дора реферални силка дора. метавонед ки реферални силкатонро копировать кунед, ба шиносотон ё ба дӯстотон равон мекунед. агар ки дар ояд дар ҳамин сайт инвеститсия кунад, депозит кунад, иҷода 3 уровни реферал дора. шумо метавонед ки бисёри баъд хуб кор кунед. ин сайтҳо кеш поин ё ки ягон хел бал надора. сайти кеш центран ҳамин хел ягон хел бал ё ки кеш поин надора. чанд қадар пуле ки мондагӣ метавонед ки ҳамаша озод гирифтан бигирӣ. барои депозит кардан дар боло нигоҳ кунед OLG депозит нависагия, ба ин медароем. ва дар ин сайт мо метавонем ки танҳо через пр кашлог пополнить кунем ва танҳо через пр кашлог пулмона вивод кунем. барои пополнить кардан барои мо дар боло анхели номер пр кашлог метан. мо номер пр кашлогка копировать мекунем, ба пр кашлог медароем. дар ҳамин номер пр кашлог чӣ қадар пуле ки боша мо мепартоем. баъд номери транзаксияуна копировать мекунем, дар иҷа мевонем, тамом. проверид оплату мекунем ва тамом, пул дар баланси сайтмон добавид мешавад. яъне ки майнинги мо автоматически ба кор медарояд. вақте ки мо дар сайт чӣ қадар депозит кардем, тамом, майнинги мо ба кор медарояд. дар иҷа ҳамаша нишон метаҳад. вақте ки дар баланси мо чӣ қадар пуле ки ҷамъ шудеса боша, мо сабрат прибл мекунем. пул дар баланси асосимон барои вивод кардан пайдо мешавад. баъд мо метавонем ки снят средства мекунем ва метавонем ки пулмона 1 рубл дар пр кашлогмон бигирем. иҷода ягон хел настройка надора ки номери пр кашлогмона сохранит кунем ва ягон кас наметавонад ки номери пр кашлоги шуморо алиш кунад. барое ки шумо дар вақти регистратсия ба номери пр кашлогтон регистратсия кардагиен, тамом. вақте ки дар баланстон чӣ қадар пуле ки боша, дар иҷа виплатид мекунед ва пул автоматически дар пр кашлогтон мегзарад. сайти навай медароем. якум рӯз шаяд имрӯз шаяд чанд қадаре ки боша депозит мекунем. ягон хел бал ё ки кеш поин надора. ранги кеш центр. метавонем ки дар ин сайт озод бе проблема кор кунем. силкаи сайт дар комментария ва дар описания видео монда мешавад.